салом, хуш омадем ба канали Масрӯҳ Лайф. Конор, шумо ва мо дар буген ки вақти шақати ҳабиб Не, чо кардем? просто гӯш кинед, ман ҳамон вақт судя кори безеб кард. Ҳамин Ҳабиб хай гардани маро дошта буд, ман тоқат мекардиму, не ки ҳамун дасташ да пашашиш, ман гуфтам ҳамун пашара куш кӯям. Бля, пашар куш гуфтам, баъд судя хел Хай кард ки ман монен иёра, татак аки ино ҳестам. гузаштан, аки чия ният дорен оянда, чӣ ният дорен? Ман мехоҳам дар оянда ҳамин Тоҷикистонро ҳамин қати Муин Ғафур Файку ҳамун тема мекуна, ҳамаи қити як ба як буром. Агар шава, бо қити Зубайрам меқапам. Ан ҳамин ниятҳо дорам, орзуи деринамай. Хиёл мекунам ки оли дар Тоҷикистон бошам. рушди канали мо бародаро, подписаться кунед, видеоҳои нав барои шумо тақдим мешавад.